ассалому алайкум дӯстони азиз, сози назен саломатиё хубай духтарако элон анами намуд абая ва куртаҳои туркие ки ҳозир ма шумода нишон медиҳам Багиза, фирмаи Багиза, бренди Багиза, ино 700-800 сомонан ҳама ҷода, лекин ҳозир аксия рафтаистаи магазиншона ки маҳкам кардагиян 350 сомонӣ кардагиян. Бовар кунед беҳтарин нархай ина касе дар кураи ҳозир ма чанд моделша нишонтон медиҳам, ино ҳамаш Багиза. то охири навора тамошо кунед. Эспираҳошам ҳастай, эспирае ки 1200 сомонай ҳама ҷода, ино 750 сомон кардагиян. Хулас инаие ки ҳозир мебинен и болопӯши Туркия. Мана аз ин чандта расветкаи беҳад хушрӯанд, ай пеш фасони бадан ҳамаш бо немхе кори дастӣ доранд. Тамошобино марҳамат, хоҳишмандо, размеро ҳамаш ҳастай, метавонен бо нархи хеле хубу дастрас аз анамино харидорӣ кунед. озир то охири навора тамошо кунед. куртаҳои ваям ҳастай, дузондагӣ беҳад хушрӯи 180 сомаям ҳастай. Дар рафти навор бо метавонен ки тамошо кунен. Мана бинед чӣ фасон, качествои материала гап нест. Ин материалҳо ҳичи намешаванд. Мана тоза бори турецкӣ. Баъд туркиёра бисёриё мекованд, туркиёи тозаша ёфтанаш қин шидагиай ҳозир барости, лекин шумо метавонед аз анами хоҳарак рақамош ки ҳаст дар рӯи экран нависен, пурсон шавед, доставка дора. хоҳен рафта ай пеш бороша бинен нами қадар боре ки мондагиай ҳамаша нархи дастрас карда пешниҳод кардастиян. Ино бошад, нигоҳ кунед духтарако чӣ хел фасонакан, ҳамашон вишивка доранд. диден абаёи фасони хушрӯ 350 сомон. хеле нархи ягон ҷода нест духтаро. И даже нархе ки худшон оптом гирифтагиян аз худи Турция, нархи фирма нестай, лекин шумо метавонед 350 сомонӣ миноро харидорӣ кунед. чӣ хеле гуфтам аз ҳисобе ки магазиншон маҳкам шид, барои ҳавай ин нарх пешниҳод шидагиай. мана ҳозир бо дигар расветкошам ҳастай, интихобшон хеле хубай. марҳамат духтарако, интихоби зебо. метавонед рафта пеш бинен, шабинед ҳамчун болопӯшам метавонед ира пӯшен, ҳамчун куртаям метавонед ки ба ҳазур пӯшен духтарако. мана бинед чӣ хушрӯчанд, аҷоиб фасонай, материалшам, худшам, моделшам. ана аз ин бо ранги дигараш, аз ин фасон. ин рангшам фасонай, ҳамин ранг ҳозир мода шидагиай. агар дида бошен чанд ҷода навор кардагим борои Турция омадагиай, ҳамин рангшон абаёи хушрӯ омадагиай аз ҳамин ранг. хулас ранги имсола, модаи имсола. ина пешакошон вишивкадор, ана баъд анами чӣ доранд, дидед чӣ мегӯянд, ами подклад доранд, ҳаминош хушрӯай, аҷоиб хушрӯай. ранги халатое ки пеш будан стиклинка мегуфтанд, ҳам хелеай. диден чандта витичкадори хушрӯча. танада аҷоиботай ишам. марҳамат, пушаймон намешавед, фурсата аз даст надода. бо нархи хеле хуб анаминоро харидорӣ кунед. 350 сомон, нархи беҳтарин. размеро ҳастай духтарако. ина кадом размере ки шумо дар корай метавонед ки харидорӣ кунед духтарако. баъд медонед духтаро чӣ ҳастай, куртаи Багиза анами намуд вишивкадор. аз иноям чандтаи рангай, чандтаи расветкаяй бо шумо дама нишон метам. ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. мана ира бинед ҳамаш вишивкае духтаро. марҳамат, размерош ҳастай, паплини хушрӯан. ино шушта мепӯшен, ҳичи намешава. модели беҳтарин расветкош ҳаст. озир бо дар рафти навор бо дигарошам нишон метам. иноям нархошон 600 сомон буданд. тамошобино 550-600 сомон буданд, ҳозир бошад 350 сомонда пешниҳод кардагиянд. мана хоҳишмандо, чӣ тавре гуфтам, хоҳен дархост кунед, ами хоҳарака нависен, доставкатон мекунад. хоҳен рафта ай пеш бороша бинед, ами чӣ қадаре ки мондагиай ҳамаша арзон додестай. ана и цветша бинед, ин моделшам дигартарай. баъд рангша бинед, рангаш болотовӣ. моделош некем ҳамаш хушрӯ духтарако. ҳамаш вишивкаи тоза, паплинош беҳтарин паплини однотонне. шушташта мепӯшен, и ҳичи намешава ҳангоми шуштан. мана размерора ҳамаша меёбен. остиношам бинед, сангчошон мустаҳкамай, сангои тоза. вишивкашам беҳад хушрӯ задагиай. ман куртора ай пеш дидагӣ будам, як вақт навор доштам. качествошонда дар ҳақиқат ҳам гап нест. ин духтарак худаш бора ай Турция мебиёра. дасти аввалан. тамошобино барои аввай метавонанд ки ҳамин нархи беҳтарин шумода пешниҳод кунанд. чӣ тавре ки гуфтам, аз ҳисобе ки магазиншон маҳкам шидагиай, барои ҳавай ҳаминоро ҳамаша бо нархи беҳтарин, бо нархи арзонтарин фурӯхта истодаанд. мана нигоҳ кунед, Багизаи тоза.
инаш боша алакай дигари фасону дигар ранг. И фасоншам хушрувай танада бо аҷоиб меиста. Аз инам размеро ҳастай духтарако 350 сомон. Ҳатман метавонен ҳамида дархост кунен ё бренай пеш бинен бурд мекунен духтаро, зеро ки ин нарх ягон ҷода шумо ба гиза киртаи ба гизара харидорӣ карда наметавонен. Мана ҳозир сезони ҳамино омадагиай бо хитон медонен духтарако худаш ҳозир як духт як киртаи паплини оддӣ агар як паплина бихарен духтушкати аз ин да қимат мешава. Леки дар инҷа шумо дар ин нарх метавонен ки куртаи тозаи турецки бренди ба гизара бо анам хеле нарх харидорӣ кунен. Ана баъд ҳастай ана ин намуд куртоҳо, ана ин намуд куртоҳора боша материалошон дубайскиҳои оригиналай духтаро шуштагиай баъд духтагиян. Мана яъне ки обда ҳангоми духтану шуштан вақте ки мепӯшен намедроя обда. Хулас нигоҳ кунен иям ами стилои турки кати духтагияи духтарак пад заказ беҳад фасон. Аз инам размеро ҳастай чанда ранга ёз нишон метам. Ино 180 сомон. Духтошон аҷоиботай ай пеш бренд духтаро бо бинен. Ина иглшам ҳастай, иглшам фасон, сангчошон ҳамаш оригинал. Мана духтаро сангои оригиналшам метавонед бо ҳамин нарх гирен. Нами куртаи тоза хушрӯвӣ фасон духтагира. Мана турецкий стил. Диден чӣ хел духтагиай наборда хушрӯ намеояд, лекин айпеш фасони бадай бо хоҳишмандо рафта айпеш бинен бо нақстар мешава. Хулас иҷода эспираам доранд. Эспираоша дар навори Сабрина Боно мемонам, тамошо кунен. Боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Эспираҳоям 1200-1300 сомон нарх дора, лекин 750 сомон кардагианд духтаро. Метавонед аз ҳамун эспираҳошонам харидорӣ кунен. Мана ира бинен и паплинакҳои хучон духтагӣ и сафедако. гулдухтарони зебои саҳифаи ман имрӯз мехоҳам ба шумо як саҳифаи зебои занонаро тавсия диҳам. Саҳифа ном дорад Парвина Шоҳ Тиҷи ва ин саҳифа дорои куртаҳои зебои туркӣ аст. ҳозир ман якчанд намуди куртаҳои ин саҳифаро ба бар мекунам. ин куртаҳо моли тозаи Туркиё ва аз фирмаҳои шинохтаи Туркиё аст. ана ин курта низ аз ҳамин саҳифа аст. бонувони азиз, ин саҳифа либосҳояш аз брендҳои гуногуни Туркиё аст, аз ҷумла Эспира ва Багиза. духтарои азиз, аз ин куртаҳои зебо ками дар кам мондааст. барои ҳамин якчанд донаи дигар ҳаст, метавонед барои худ гиред. азиз, дар ҳақиқат куртаҳое ки аз брендан, аз фабрикаҳои бонуфуз, матоашон фарқ мекунад. матоаш мулоими бароҳат аст.